агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 7 феврали соли 2023 дар нишасти хабарии ин ниҳод гуфт ки ба зидди раиси ноҳияи рашт раимҷон муқимӣ парвандаи ҷиноятӣ кушода нашудааст ва ӯ танҳо дар робита ба 100 000 сомони пора гирифтани раиси дастгоҳаш холмаҳмад ортиқов бозпурсӣ шудааст. Насриддин Низомзода, сардори раёсати тафтишоти агентии мубориза бо коррупсия, ба хабарнигорон гуфт ба зидди Ортиқов раҳбари дастгоҳи ноҳияи рашт бо иттиҳоми қаллобӣ парванда боз шудааст. Холмаҳмад Ортиқов барои ба вазифаи мудири шуъбаи маорифи ноҳияи рашт таъин кардани шаҳрванд Аббоззода борои қаллобӣ аз ӯ 100 000 сомонӣ гирифтааст. Нисбат ба ӯ бар асоси моддаи 247 қисми 4 кодекси ҷиноӣ парванда боз шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. Ба гуфтаи Низомзода, раиси ноҳияи рашт Раимҷон Муқимиро кормандони агентӣ танҳо дар чорчӯби парвандаи Ортиқов бозпурсӣ карданд. Шарҳи агентӣ хабарнигоронро чандон қонеъ насохт, чунки ба ин ки раиси дастгоҳи ҳукумати ноҳия бидуни ба қавли ҳуқуқдон маслиҳати пешакӣ бо раиси ноҳия як мансабро ба касе ба нархи 100 000 сомонӣ бифурӯшад бовар накарданд. Аввалин шуда хабари боздошти раиси ноҳияи рашт ва раиси дастгоҳашро рӯзи 23 январ пойгоҳи хабарии Бомдод нашр кард. Ба гуфтаи манобеи Бомдод, Муқимӣ ва Ортиқов аз Додарбек Аббоззода, ки қаблан дар мақоми раиси ҷамоати ҳоид кор мекард, барои таъин карданаш дар мансаби мудири шуъбаи маорифи ноҳия 100 000 сомонӣ пора гирифтанд. Хабари дар ҳуҷраи корияшон дастгир шудани раиси ноҳия ва раиси дастгоҳашро чандин шоҳиди бевосита тасдиқ карданд ва манобеи Бомдод мегуфтанд ки тайёрӣ ба ин амалиёт чанд моҳ боз идома дошт ва як рӯз қабл аз боздошташон раҳбари агентии мубориза бо коррупсия барои боздошти раиси рашт, ки вакили маҷлиси миллӣ низ аст, аз президент Эмомалӣ Раҳмон низ иҷозат гирифтанд. Аммо раиси ноҳияи рашт зоҳиран бо кӯмаки пуштибонҳои бо нуфузаш дар боло хеле зуд аз боздошт раҳо шуд ва раиси дастгоҳашро низ баъди чанде ба шарти то анҷоми тафтишот аз маҳалли зист берун нарафтан аз боздошт озод кард.